салому дуруди моро бипазиред бинандагони гиромӣ ва мухлисони варзиш. Ин навбата мо дастандаркорони барнома омодаем то ҷолибтарин хабару гузоришҳоро аз шабакаи Баҳористон манзуратон намоем. Дар студия Алиҷон Талбаков. дар шаҳри Душанбе бо ташаббуси Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон курси омӯзиши техникии ҳамбастагии олимпӣ барои мураббиёни гӯштини ҷудо баргузор гардид. Тибқи иттилои Кумитаи Миллии Олимпӣ дар курси техникӣ 20 мураббӣ аз ҳамаи минтақаҳои ҷумҳурӣ ширкат карда, аз коршиноси дараҷаи байналмилалӣ Рамзӣ Шамиров қоида ва усулу техникаҳои гӯштини ҷудоро ҳам назариявӣ ва ҳам ба таври амалӣ омӯхтанд. Бояд зикр кард, ки дар ҷамъбасти курс котиби генералии Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон Абдуллозода Муҳаммадчо ширкат карда, мураббиёнро барои бо муваффақият хатм кардани курси омӯзишӣ шодбош гуфт. Баргузории чунин давраҳои омӯзишӣ дар асоси супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурӣ, президенти Кумитаи Миллии Олимпӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки дар ҷаласаи 17-уми ассамблеяи генералӣ иброз намуда буданд, роҳандозӣ мешавад. дар оянда чунин курсҳо барои намудҳои дигари варзиш низ ба нақша гирифта шудааст. дар охир ба иштирокчиён сертификати Кумитаи Байналмилалии Олимпӣ тақдим карда шуд. Алиҷон Шарипов дар риштаи ҷиу-ҷитсуи бразилиягӣ машқу тамрин мекунад. Илова бар ин, вай нозикиҳои муҳорибаи ғайрикасбии унифайт ва шиновариро низ аз худ кардааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши таҳия намудаамон. Алиҷон Шарипов узви Федератсияи Миллии ҷиу-ҷитсуи Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, аммо вай пештар машқу тамринро аз муҳорибаи ғайрикасби унифайт оғоз кардааст. Ба варзиш роҳ овардани мавсуф низ тасодуфӣ нест, зеро қиблагоҳаш Фирдавс Шарипов боис шуда то ба майдони мардони майдондорон ояд. муддате нозикиҳои унифайтро аз падараш омӯхт ва ҳатто дар мусобиқаҳо низ нерӯсанҷӣ карду муваффақ шуд. қиблагоҳаш орзу мекард то Алиҷон ба пуррагӣ аз қавоиди унифайт огаҳӣ ёбаду дар оянда шарафи варзиши тоҷикро муаррифӣ намояд. аммо Алиҷон дар оянда шарафи варзиши тоҷикро на дар муҳорибаи ғайрикасби унифайт, балки дар риштаи навтаъсиси ҷиу-ҷитсуи бразилиягӣ ҳимоя кардааст. Якумин мусобиқа буд. Ман хеле хурдсол будам ва дар вазни 21 килограмм иштирок намудам. Сазовор ҷои аввал гаштам. ду рақиб доштам, ҳар ду ётнаро мағлуб кардам, сазовор ҷои аввал гаштам. ба ҳамин тарз Алиҷон узви Федератсияи навтаъсиси ҷиу-ҷитсу гардид. усулҳои ин намуд дар ҳолати партерӣ истифода шуда варзишкорон ба иҷрои латдиҳиву буғӣ кардан мепардозанд. Алиҷон ҳам дар зарфи начандон тӯлонӣ ба усулҳои маъмули ҷиу-ҷитсу ошноӣ пайдо кард. Падарам бениҳоят хурсанд шуд ва ҳатто буғарашон намеомад, ки ман аз Қозоқистон бо медали тилло ба ватан бармегардам. шиноварӣ дар тамоми кишварҳои ҷаҳон ҳамчун яке аз воситаҳои асоситарини аз ҷиҳати ҷисмонӣ ҳаматарафа инкишоф додани инсон новобаста ба сину сол истифода бурда мешавад. бинобар ин аз хурдсолӣ ба фарзандон омӯзонидани ҳунари шиноварӣ вазифаи аввалиндараҷаи волидайн аст. шиноварӣ ҳамчунин аз тарафи пизишкон барои таҳкими саломатӣ ва муолиҷаи бисёр бемориҳо тавсия дода мешавад. пӯшиданест, ки имрӯзҳо сатҳи варзиши обӣ дар Тоҷикистон дар ҳолати гузариш қарор дорад. аз ин сабаб тайёр кардани варзишгарони касбӣ мушкилиҳои зиёд дорад. қаҳрамони барномаамон Алиҷон Шарипов ба омӯзиши шиноварӣ низ машғул аст. вай дар барномаи телевизионии Матин, ки дар муассисаи давлатии маркази хидматрасонии обшорон бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе бо варзишгарони федератсияҳои мухталифи ҷумҳуриямон таҳия гардид, ширкат варзида маҳорати хуби шиноварӣ манзур намуд. ногуфта намонад, ки сабқат дар шакли даставӣ сурат гирифт. Алиҷон Шарипов узви дастаи Сомон буд. мо шукронаи давлати азизамон мекунем, ки барои истироҳати мо кӯдакони наврасон шароити мусоидро муҳайё кардаанд.
соли ҷорӣ мебоист чемпионати осиё сабқати ҷаҳонӣ ва мусобиқаҳои байналмилаливу минтақавӣ доир мегардид, вале бо иллати авҷ гирифтани бемории ҳамагир мусобиқаҳо ба таъхир афтод. Алиҷон барои нигоҳ доштани ҳолати хуби варзишӣ ба машқҳои мустақилона пардохт. Бо дастрасии имконот мехоҳад қувваашро дар чемпионати ҷаҳон бисанҷад. умед аст ки орзуву ормонҳои наҷиби ин варзишгари умедбахш амалӣ хоҳад ёфт. Федератсияи байналмилалии футбол қарори интихоби шаҳрҳоеро ки ҷоми ҷаҳонии 2026-ро мизбонӣ хоҳанд кард ба иллати пандемияи коронавирус ба таъхир меандозад. ҷоми ҷаҳонии футбол дар соли 2026 якбора дар 3 кишвар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Канада ва Мексика баргузор мешавад. Иёлоти Муттаҳида 17 шаҳр, Канада ва Мексика ҳар яке 3 шаҳрро барои бозиҳои ҷоми ҷаҳонӣ номзад пешниҳод мекунанд. тасмим бояд дар моҳи март гирифта мешуд, вале бинобар пандемияи коронавирус семинари Федератсияи футболи ҷаҳонӣ ба 7 июл ба таъхир гузошта шуда буд. тибқи маълумот қабули қарор боз барои чанд ҳафта ба таъхир гузошта мешавад. Федератсияи футболи ҷаҳонӣ аз 23 шаҳри пешниҳодшуда 16 тоашро барои баргузории бозиҳои мусобиқаи қаҳрамони ҷаҳон интихоб хоҳад кард. дар ин ҳолат бояд танҳо шумораи шаҳрҳои амрикоӣ коҳиш дода шавад. ҷоми ҷаҳонии футбол дар соли 2022 дар қатар аз 21 ноябр то 18 декабр доир мегардад. имрӯзҳо сафи кӯдакону наврасон ба омӯзиши шиноварӣ зиёд мегардад. гузориши ҳамкорамон идомабахши ин мавзӯъ. варзиши шиноварӣ низ дар қатори дигар намуди варзишҳо таи солҳои охир рушд карда, ихлосмандони он ба маротиб зиёд гардида истодааст. дар кишвари соҳибистиқлоли мо барои ба машқу тамрин фарогирифтани наврасону ҷавонон мактабҳои махсуси варзишӣ фаъолият намуда истодаанд, ки дар онҳо ҳар як нафар ба варзиши писандидааш аъзо мегардад. муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии махсуси варзишӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ яке аз муассисаҳое дониста мешавад, ки дар тайёр намудани варзишгарон саҳми назар аст дорад. тавре мушоҳида намудем, дар ин мактаби варзишӣ бештари кӯдакон, наврасон ва ҷавонон аъзо шуда ба тамрин фаро гирифта шуданд. ба иттилои масъулини варзишгарони ин мактаб дар давоми рӯз як маротиба ва баъзан вақт 2 маротиба ба машқу тамрин ҷалб карда мешаванд. айни замон вобаста ба вазъияти ба амал омада қисми зиёди варзишгарон дар давоми як ҳафта 2 ва ё 3 маротиба ба шиноварӣ машғул мешаванд. ёдрас мешавем, ки варзиши шиноварӣ чун дигар намудҳои варзиш қоида ва тарзу услуби худро дорад ва бояд ҳар як варзишгар дар вақти ба шиноварӣ машғул шудан ҳушёру зирак бошад. мураббиён низ иброз доштанд, ки мо пайваста талош менамоем дар вақти тамрини варзишгарон ба онҳо нозикиҳои ин риштаи варзишро фаҳмонем. омода намудани варзишгарон аз ин риштаи варзиш кори саҳлу осон набуда, аз ҳар як мураббӣ маҳорати баландро талаб мекунад. дар ин варзиш тӯли як моҳ мешавад, ки машқ карда истодам ва дар ин як моҳ ман почазаниро, плаваниро ёд гирифтам ва мехоҳам, ки дар оянда варзишгари хуб шавам, дар олимпио ҷойҳои сазоворро гирам. бояд гуфт, ки дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии махсуси варзишӣ оид ба намудҳои варзиши обӣ 2 адад ҳавзи шиноварӣ мавҷуд аст, ки як адад барои кӯдакони аз 8 то 12 сола ва дигар ҳавз бошад аз 12 сола боло пешбинӣ шудааст. ба гуфти масъулин, иштироки варзишгарони наврас дар мусобиқаҳои дохилӣ назаррас буда, то ин давра онҳо дар чандин сабқатҳои шиноварӣ иштироки фаъол нанамуданд. нимҳимоятгари мунтахаби Тоҷикистон оид ба футбол Парвизҷон Умарбоев, ки шарафи дастаи Локомотив Пловдиви Булғористонро ҳимоя мекунад, 2 сол пайҳам бо тимаш барандаи ҷоми кишвари мазкур гардид. дар бозии финалии Локомотив Боскаи София вохӯрд. қисмҳои асосӣ ва иловагӣ ғолиби ягонаро муайян насохт. мусовӣ 0-0 ҷамъбаст гардид. дар натиҷаи силсила зарбаҳои 11 метрӣ кори футболбози тоҷик Парвизҷон Умарбоев ва ҳамдастаҳояш омад карда бо ҳисоби 5-3 зафар ёфтанд. ба ҳамин тарз дастаи Локомотив ба ҳаққи ширкат дар марҳилаи квалификатсионии Лигаи Аврупо 2020-2021 пайдо намуд. нимҳимоятгари тоҷик Парвизҷон Умарбоев аз соли 2016 инҷониб дар ҳайати тими Локомотиви шаҳри Пловдив бозӣ мекунад. Зайниддин Раҳимов дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба футболи шаҳри Душанбе кору фаъолият мекунад. албатта кори назарраси ӯ дар сабқати ҷоми Осиё 2018 миёни бозингарони то 16 сола зоҳир мегардад, ки шогирдонаш дорандаи медалҳои нуқра шуданд. айни замон маҳсуб масъулияти сармураббигии мунтахаби то 15 солаи футболи Тоҷикистонро бар дӯш дорад. гузоришамон дар ин хусус.
зайниддин раҳимов дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олӣ оид ба футболи шаҳри душанбе ба ҳайси мураббӣ кору фаъолият мекунад. Номбурда қаблан масъулияти сармураббигии дастаи мунтахаби наврасони то 16-солаи Тоҷикистонро бар зимма дошт. мавсуф аз ӯҳдаи ин вазифа сарбаландона баромад. албатта инҷо сухан дар мавзӯи бозиҳои ҷоми Осиё 2018 миёни наврасон меравад, ки зери роҳбарияш мунтахаби наврасон мақоми дуюмро ишғол намуд. илова бар ин дастаи наврасони тоҷик дар муқобили тимҳои пурқуввати Осиё ба амсоли Ҷопон, Кӯрёи ҷанубӣ ва Кӯрёи шимолӣ хуб бозӣ кард ва ин аз он гувоҳӣ дод, ки сол ба сол футболи тоҷик рушду нумӯи тоза мегирад. бо вуҷуди ин шогирдони мавсуф ба ҷоми ҷаҳон дар Бразилия роҳат гирифта дар муқобили тимҳои наврасони Испания, Аргентина ва Камерун хуб истодагарӣ кард. зимнан зери роҳбарияш мунтахаби наврасони то 17-солаи кишвар дар сабқати ҷоми анҷумани футболи Осиёи марказӣ мақоми дуввумро соҳиб шуда рохати бозиҳои интихобии ҷоми Осиё миёни ҷавонон дар соли 2020-ро ба даст оварданд. дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба футбол мураббӣ Зайниддин Раҳимов ба наврасони сину соли гуногун тамрин медиҳад. ин бозингарони хурдсол аз натиҷаи назараси нишон додани шогирдони мураббӣ ба хубӣ воқиф ҳастанд. тӯли 3 сол мешавад, ки дар ин мактаби варзишӣ машқ мекунам ва ман дар майдон вазифаи муҳофизатгари дасти ростро иҷро мекунам. муаллим мо Зайниддин Раҳимов ҳар рӯз ба мо ҳамарӯза ба мо тактика ва техникаи бозиро меомӯзонад. айни замон Зайниддин Раҳимов масъулияти сармураббигии мунтахаби наврасони то 15-соларо бар дӯш дорад. ногуфта намонад, ки дар мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба футболи шаҳри Душанбе мураббиёне кору фаъолият мекунанд, ки дорои дараҷаи тахассусиянд. инчунин онҳо барои такмил ёфтани малакаву маҳорати мураббигӣ дар курсҳои бозомӯзии Федератсияи футболи мамлакат ҳамеша ширкат меварзанд. яқин аст, ки кори назараси мактаб дар мусобиқаҳои на фақат дохил, балки берун аз марзи ватан низ баралу зоҳир мегардад. масалан, дастпарварони мактаб дар сину соли гуногун дар чанд сабқат аз қабили мусобиқаи қаҳрамонии футболи Тоҷикистон миёни наврасони то 18 сола соҳиби медалҳои биринҷӣ гардида буданд. инчунин тарбиятгирандагони мактаб дар фестивали байналмилалӣ ва мусобиқаҳои анъанавию байналмилалӣ ҳунарнамоӣ хуб карданд, ки ин натиҷа ба футболбозоне, ки акнун ба майдон қадам диҳоданд, илҳоми тоза бахшид. футбол ман хеле писанд аст. ман дар майдон муҳофизатгариро дӯст медорам ва намегузорам, ки ба дарвозаи мо гол занад. дар мо кӯдакону наврасони лаёқатманду соҳиб истеъдод зиёд ҳастанд, ки метавон бо боварӣ гуфт, ки ояндаи дурахшон ва номбардори футболи кишвар хоҳанд шуд. ҳадафи аслии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба футболи шаҳри Душанбе низ ин тарбия ва ташкилу муҳайё кардани шароит барои рушди ҳунари кӯдакон дар ин самт аст. дар ҳоли ҳозир академияи футбол таъсис дода шудааст, ки дар он бозингарони наврас тамрин намуда нозикиҳои ин намуди варзишро меомӯзанд. ҳар як фард дар оянда ба худ идеале дорад. футболбозон низ дар дил орзуву ормонҳои зиёдеро мепарваранд. аз ин рӯ ҳар яки онҳо аз замони машқварзӣ ҷидду ҷаҳд менамоянд, ки ба таълимоти мураббӣ бо диққат гӯш андозанд, чунки фардо барои эшон маҳз ҳамин машқҳову тамринҳо метавонад заминаеро ато бахшад. дар футбол бошад хуб идора намудани топ, тобронӣ ва бо ҳар ду пой зарбаи қавӣ задан асоси ташаккулёбии бозингар маҳсуб меёбад. аз ин рӯ на фақат гузарондани корҳои амалӣ, балки назариявӣ низ шарт ва зарур аст. ман мехоҳам, ки дар оянда ба мисли футболбози аргентинӣ Лионел Месси шавам ва мехоҳам, ки ҳар рӯз футболбозии худро сайқал дода дар дастаҳои аврупоӣ бозӣ кунам. тавре ки мураббӣ Зайниддин Раҳимов иброз доштанд, бо ташаббуси Федератсияи футболи кишвар сол ба сол майдонҳои сунъии замонавӣ на фақат дар марказ, балки дар минтақаҳои мухталифи ҷумҳуриямон сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор ёфтанд, ки ин бешубҳа дар пешравии футболи тоҷик мусоидат хоҳад кард. бо назардошти ин сафарбарнамоии тимҳои мунтахаб ҷиҳати гузарондани ҳамоишҳои таълимиву тамринӣ дар хориҷи мамлакат вусъат ёфт. дар футбол бозингарон ба худ вазифаҳои хос доранд, яъне ҳамлагар, муҳофизатгар, нимҳимоятгар ва дарвозабон.
аммо нисбат ба дигар вазифаҳо масъулияти дарвозабон бештар аст. ба ибораи дигар, дарвозабони бо маҳорат имкон дорад то дастаро аз ҳолатҳои ногувор раҳонад. ба мактаби мазкур инчунин собиқ дарвозабони моҳири тоҷик Амоншо Саодат Сайров низ ҷалб карда шудааст ки ӯ ба наврасон ҳунари дарвозабониро меомӯзонад. албатта мақсади ягонаи ин наврасон дар оянда ба ҳайси дарвозабони тими миллии Тоҷикистон фаъолият намудан аст. Маҳаммаҷон Ҳабибуллоев, мутахассиси маъруфи футбол, сармураббии дастаи Лигаи Олии Тоҷикистон Кӯктош Рӯдакӣ таъин шуд. Дар ин бора аз Федератсияи футболи Тоҷикистон хабар доданд. Дар ҳамин ҳол Кӯктош пас аз натиҷагирии 8 даври қаҳрамонии Тоҷикистон бо 9 имтиёз дар ҷадвали мусобиқа дар байни 10 дастаи Лигаи Олӣ дар зинаи ҳафтум ҷойгир шудааст. Маҳаммаҷон Ҳабибуллоев, собиқ бозингари Равшани Кулоб, солҳои тӯлонӣ сармураббии дастаи Регар Тадаси Турсунзода буд. таҳти роҳбарии ӯ Регар Тадас 6 бор қаҳрамони Тоҷикистон ва 3 бор барандаи ҷоми раиси Конфедератсияи футболи Осиё гардидааст. аслан мусобиқаи теннис байни наврасони 10, 13 ва 14-17 сола дар қасри теннис доир гардида буд. дар сабқат ба ҷуз теннисбозони наврас аз шаҳри Душанбе, инчунин дастаҳо аз минтақаҳои мухталифи кишварамон ширкат варзиданд. сабқати мазкур марҳилаҳоро дар бар гирифт. аниқтараш дар марҳилаи аввали шаҳрӣ ва вилоятӣ беҳтаринҳо ба ҳаққи ширкат дар даври ниҳоиро пайдо карданд. дар мусобиқаи қаблӣ шогирдони мураббӣ Далер Қурбонов иштирок карданд. шогирдони мо зиёда аз 20 нафар ҳастанд ва мехоҳам ки шогирдони мо ҳамашон парчамбардори миллат бошанд ва ҳамаи ҳамин мусобиқаҳое ки баргузор мегардад дохилӣ аз ҳамин сар мешавад ки баъд дар дигар мусобиқаҳо баромад кунем, дар дигар давлатҳо парчами азизамонро бардорем. ба иқрори мураббӣ Далер Қурбонов, ҳадафи мусобиқа бештар тарғибу ташвиқи теннис, такмил додани дараҷаи тахассусии варзишгарон, ҳарчи бештар сафарбарнамоии онҳо берун аз марзи ватан ва ривоҷ додани дӯстиву рафоқат байни наврасон маҳсуб ёфт. дар байни теннисбоз духтарони то 17 сола намоянда аз шаҳри Кулоб Диана Иванихина аввалин шуда шаҳди пирӯзиро чашид. айни ҳол Диана ҳамошҳои таълимиву тамриниро дар шаҳри Душанбе мегузаронад. ба ҷуз сабқати гузашта вай борҳо дар мусобиқаҳои хурду калон фаъолона ширкат варзидааст. мақсад дорад ки дар оянда бештар шарафи тенниси тоҷикро дар мусобиқаҳои бурунмарзӣ ҳимоя кунад. ман дар бисёр мусобиқаҳо иштирок кардагиам, ҳам дар Тоҷикистон, ҳам аз Тоҷикистон берун. аз Тоҷикистон берун мо Малайзия рафта будем ва ман дар уҷа ҷои сеюмро ишғол намудам. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ман ҳам бисёр мусобиқа иштирок кардагиам ва ҷойҳои аввалро ишғол намудагиам ва мураббиам дар иҷа Мухиддинов Абдурасул мебошад ки маро дастгирӣ мекунад, мааш медиҳад, ёрдам мекунад. бояд гуфт ки ин намуди олимпии варзиш дар Тоҷикистон дар ҳоли рушд аст ва хоҳишмандони бозии теннис сол то сол зиёд мешаванд. зимнан ҳоло дар кӯчаи Карамофи шаҳри Душанбе маҷмӯаи универсалии варзишӣ бунёд меёбад ки дорои толорҳо ва майдонҳои гуногуни варзишӣ мебошад. аз ҷумла 7 майдони омӯзиши теннис, ҳар яке 150 ҷойи нишаст ва қасри теннис 3000 ҷойи нишаст доранд. майдону майдончаҳои теннис ҳам барои омӯзиши ин намуди олимпӣ ба хоҳишмандон ва ҳам барои мусобиқаҳои маҳаллию байналмилалӣ пешбинӣ шудаанд. бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки мо ҳайати эҷодӣ пешкашатон намудем. мутмаинем ки дар оянда тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро сармашқи кори ҳаррӯзаи хеш медонед. хайр, шоду пирӯз бошед.